дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Хуҷанди Хуҷанд ки Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои қурравӣ намояндагӣ мекунанд, айни замон дар кишвари Туркия тамринҳои дастаҷамъӣ доранд. Дар доираи ин ҷамъомад дастаҳои якчанд вохӯриҳои санҷишӣ баргузор карданд. Гузориши навбатӣ идомабахши ҳамин мавзӯъст. Дастаи Истиқлоли Душанбе ки айни замон бинобар омодагӣ ба мавсими нави мусобиқаҳо дар шаҳри Анталияи Туркия ба машқҳои дастаҷамъӣ ҷалб шудааст, бозии навбатии санҷишии худро бо тими Полесияи Украина баргузор карда бо ҳисоби 0-1 дучори бохт шуд. Ёдовар мешавем ки қаблан Истиқлол дар доираи ин ҷамъомад 3 бозии дӯстона доир карда дар 2 тоаш ғолибият ба даст овардааст ва дар 1 тои дигар мусовӣ намудааст. Хороший спарринг провели, добротная команда, физически очень сильная команда, подготовленная, поэтому для нас это хороший очень спарринг. К сожалению, допустили ошибку, с которой пропустили мяч, но футбол из этого и состоит, кто меньше допускает ошибок, тот и выигрывает. Поэтому я думаю, что ничего страшного не произошло, работаем в штатном режиме, сделаем выводы, разберем игру. И, естественно, будем работать над теми ошибками, которые допустили в игре. 12 март бошгоҳи Хуҷанди Хуҷанд ҳам ки дар шаҳри Белеки Туркия ба тамринҳои дастаҷамъӣ фаро гирифта шудааст, бозии якуми санҷишии худро бо тими Есилова доир намуда бо ҳисоби 3-0 пирӯз гардид. Голҳоро Фирдавс Чақалов дар дақиқаи 18 ва Артем Сердюк дар дақиқаи 41 ба самар расониданд. Як голи дигарро футболбози Есилова ғайри чашмдош воридӣ дарвозаи худ намуд.